афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон. салом бачаҳои азиз, хуш омадед ба мавҷи радиои Тоҷикистон. ҳамеша бо мо бимонед. имрӯз ман бароятон як афсонаи ғайриоддиро мехонам. номаш ҳам хеле ғайриоддӣ аст. саёҳати ғайриоддӣ, афсонаи халқи тоҷик. агар шумо омода ҳастед, афсонаро сар мекунам. инак гӯш кунед. як вақте кор кардан ба дили хар зад ва ӯ ба саёҳат рафтанӣ шуд. ба саёҳат мераваму дунё дида шуда меоям. он вақт ҳеҷ кас маро кор фармуда наметавонад, фикр кард хар ва ба роҳ баромад. роҳ рафт ки аз пешаш як девор пайдо шуд. дар сари он девор хурӯсе нишаста гуфта ҷиғ мезад. хурӯс харро дида пурсид: қа? ҳа хар, куҷо рафта истодаӣ? ман ба саёҳат меравам. мехоҳам ки дунё дида шуда дигар кор накунам, ҷавоб дод хар. қа, ман ҳам мехоҳам ба саёҳат биравам. маро ҳамроҳат намегирӣ? гуфт хурӯс. хар розӣ шуду хару хурӯс ҳамроҳ рафтанд. чанд вақт роҳ гашта буданд ки аз пешашон як буз баромад. ҷӯраҳо, шумо ба куҷо меравед? пурсид буз. мо ба саёҳат меравем. мехоҳем ки дунё дида шуда дигар ҳеҷ вақт кор накунем, гуфтанд хару хурӯс. ман ҳам мехоҳам ки ба саёҳат биравам. маро ҳамроҳатон намегиред? илтимос кард буз. биё, ҷавоб доданд хару хурӯс. ду сар нею се сар шуда меравем. хару хурӯсу буз рафтан гирифтанд. рафтанду бо як кӯрмӯше вохӯрданд. эй ҷӯраҳо, куҷо меравед? пурсид кӯрмӯш. мо ба саёҳат меравем. мехоҳем ки дунё дида шуда дигар ҳеҷ вақт кор накунем, гуфтанд хару хурӯсу буз. ман ҳам мехоҳам ки ба саёҳат равам. маро ҳамроҳатон намегиред? хоҳиш кард кӯрмӯш. биё, гуфтанд хару хурӯсу буз. рафтанд, хаста шуданд. шаб шуд. дам гирифтан дар кор, гуфт хар. ана болои он тепа баромада хоб мекунем. хару хурӯсу бузу кӯрмӯш ба болои тепа баромада хоб карданд. нисфи шабӣ бачаҳо, гургон аз паҳлӯи тепа мегузаштанд ва онҳо пай бурданд ки дар болои тепа ҷондоре ҳаст. аз ҳама ҷавонтар дар ин ҷо кист? баробин дар болои тепа кӣ ҳаст? фармон дод сардори гургон. як гурги ҷавон ба тепа баромаду аз дур харро дид. агар ман фуромада гӯям ки дар тепа хар хоб кардааст, шариконам бовар накарда гумон мекунанд ки ман тарсида баргаштам, фикр кард гурги ҷавон. номаълум мераваму думи харро канда мебарам. ана баъд ба ин бовар мекунанд. гург ба тепа баромада ба хар наздик шуд. харро хоб набурда буд.
вай наздик омадани гургро фаҳмид, лекин худро ба хоб андохт. гург ба хар наздик шуда акнун мегазам гуфта буд ки хар пои қафояшро бардошта сари гургро дар байни пойҳояш гирифт ва сахт зер кард. гург аз тарс якбора улос зад. кӯрмуш шитобон заминро сурух карда хост ки пинҳон шавад. хӯрӯз ба нуги теппа парида бо тамоми овозаш дод гуфт: буз бошад давида ба паҳлӯи гург бо шохҳояш задан гирифт. гург ба дар тоқат накарда бо тамоми қувваташ зӯр зада ва калаи худро аз қабати пойҳои хар кашида гирифт. ба пушташ нигоҳ накарда гурехт. вай ба пеши шариконаш омада тарсону ларзон гуфт: ой, тезтар аз ин ҷо гурехта рафтан дар кор аст ки ба сарамон бало меояд. охир кӣ буданд онҳо? пурсид гурги пир. намедонам чӣ гӯям. яктоаш оҳангар барин. вай ба калаи ман амбӯр андохт, чунон зер кард ки калам қариб маҷақ шуда буд. дигараш болғазанд бар ин менамояд. вай маро чунон болғаборон кард ки қариб мурда будам. сеюмаш намедонам кӣ буд. вай ба сари баландӣ баромада чунон дод зад ки чорумаш барои ман тез гург кофтан гирифт. ман худам ҳайрон ки чӣ хел зинда мондам. гургҳо ин гапро шунида сахт тарсиданду ба ҳар тараф гурехтанд. ин гап ба гӯши хару хурӯсу бузу кӯрмуш ҳам расид. қа агар маро аллакай қаҳрамон мегӯянд, пас саёҳат рафтанам чӣ дар кор? қа гуфт хурӯс аз баландӣ. баъд аз ин қаҳрамонӣ ба саёҳат рафтани ман ҳам чӣ лозим? гуфт кӯрмуш ба сурухие пинҳон шуда. аз ду сар се сар будан беҳтар аст. гуфт буз. ман ҳам ҳамроҳи шумо мемонаму ба саёҳат намеравам. агар ин хел шавад, аз се сар чор сар буданамон беҳтар, гуфт хар ба тарафи гургҳои гурехта рафта истода нигоҳ карда. ман ҳам аз шумо ҷудо намешавам. ҳамин хел хар ва шариконаш аз сафари саёҳат даст кашиданд. бачаҳои азиз, ин буд афсонаи саёҳати ғайриоддӣ. аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳатман фикрҳоятонро навишта ба мо бифиристед. хайр бачаҳо, то вохӯрии оянда. шабатон хуш. афсонаҳои ҷолиб, қиссаҳои рангин, далериву чолокии қаҳрамонҳои афсонаҳои халқи тоҷик дар барномаи хоби ширин барои бачаҳои азизу ширин аз радиои Тоҷикистон.